ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобини муҳтарам, подписчикои канали Савдо ТВ 01 мардуми дураи ватан, нафароне ки ба хотири харид кардани мошинҳо тамошо мекунед. Имрӯз 27 ноябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯши арзон нарх наво аз 12000 сомон сар мешавад. Азиз 9 дона мошин аст, якташ трактор ва дигарҳо мошинҳои сабукрав: Opel Zafira, Opel Astra G, Opel Vectra A, Opel Sedan. خب خلاصه که نوار پشتی 70-80% اوپلا هستن که پیشکش رو میکنیم تماشا کنین. بعدا دوستان برای قبولی رکلام خانه، زمین، ماشین، کوارتیر، اپارات تکنیکا چیزی که دارین در همین واتساپ روی کنین رکلامش کرده فروش تا میگذاریم. در ویدیو لایک مونین، در کانال подписаться کنین. کدام مارکای ماشین در کارتونه در همین تگی کامنتار نویسمونین. نوار رو شروع میکنیم و همتون تماشا بفرمایید بچه عزیز. دوستان تلگرام канали Савдо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر خودشون با ماشینشون آماده بارتون میگیرن انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه به دوشنبه، کلوب، فرخور، وحدت، نورک، دنغره، فرغون تپه، مومین آباد، واسه و همدانی و شهریتوز و تیمور ملک، کلخوزآباد، اویالی، خراسان، فخرآباد، قبادیان، گراوتی، جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند. فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. равон кардан ваз 2115 состоянии созқатӣ, краска тоза, ҳолати нахаду, мошинча 2115 ҳозир дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 2003 сол соли барориш. нарха мега 16500 сум мегем. худо хоҳад бо савдош мекунем. газ плюс бензин, объёмаш 1.6, коробка механика, мотор инжектор. دوستان 1.6 инжектор, краска беҳад тоза. ду рақам аст ки якта даст, якта ватсап рӯи экрани шумо. утилизация дора, документ то охири сола ҳастай. мошинча транзит аз учёт бурордагӣ тайёр, навоздох савдо мешавад 16500 сомонӣ. худо хоҳад ячи нимчи муомила дора. одамои серьёзни занг зананд аз нуми канали ютуби Савдо ТВ иншоалло муомилаи соз ҳамроҳи шумо мекунанд. дӯстон маромад рақамҳои дастӣ ватсапда аз нуми канали мо занг зад чах кунед. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Opel Astra F дар кузуфи хечибек. нафарое ки хечибеки арзон, хечибеки состоянии соз, краска тоза хоҳиш карден, маромад қабулш кунед. Opel Astra F дар кузуфи хечибек. мошинча дар шаҳри Ваҳдат, солаш бошад 97, бензини холияй. моториш 1.6 инжектор бача азиз. мотори инжектор. простой не. коробка механика 36000 сомон нархш. ватсап ахириш рӯи экрани шумо 1114 номерои ахири соҳиб мулк. расходш хуб расходша махдум мегум алиш мешава. утилизация дора, документо то моҳи феврал ҳастай. алиши варианта мешава ба ягон маркаи хундаи 2005-2006 сол алиши вариант дора. одамои серьёзни маромад рақамҳои ватсапда аз нуми канали мо занг занем бача азиз. дӯстон мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Opel Vectra A. Vectra A солош 1992. мошин дар Душанбе. нигоҳ кунен. чихолои нав, салон тоза, ҳолати нахаду, краска тоза. газу бензин, объёмаш 1.8, кашиши зур хати, коробкача механика, утилизация дора, документ 5 моҳи дига ҳастай. рул гидравлик, сентр замок, мотор 1.8, коробка механика, коробкаш созай пусидагӣ надора. балоно нав, краска соз, аккумулятор пачка, печкаш соз кор мекуна. обшивкаош хоб навай, чихолои нав, мошинча гизала кам тарак ами пастет нирӯзо мега дуд кардестай.
ишам худоход якшин чи муомила мекунам. 23000 сомон газу бензин солои 92 занг зад пурсем бача азиз. дӯстон мегзарем ба чорумин трактори фурӯши T40. трактор T40 равон кардан ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. притсеп, плуг ҳамроҳи худ дорад. дар ноҳияи қумсангир қарор дорад. 35000 сомон нарх дорад. агар аз зуми мо ки занг занед худохоҳад бо арзонтон мекунад. рақамҳои дастӣ барои маълумоти бештар ба харид кардани трактор T40. застани соз ҳолати нахаду 35000 сомон занг зад пурсем бача азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин мерседеси фурӯшӣ равон кардагӣ. мерседес бенз кузов 124 ҳастае ки краскаи сафед, ҳолати чотка нахаду, солаш бошад 90 сол 1990, кузов седан, дар ноҳияи деваштич қарор дорад. 32000 сомон нарх дорад. дизелни. ҳамин дизело дӯстон як хосияте дорад ки камрасхода, медонед, масъалаи хӯрданаш кам мешавад. қай салярка чизи хубайда охи. объёмаш 2 коробкача механика. ватсап рӯи экрани шумо. расходи серьёзни надорам мега мошинча. солош 90 куна ҳам бошад, неки састани соз. одамои серьёзни 32000 мегам бо муомила мекунем. дизели коробкаи механики краскаи сафеди, ҳолати нахаду занг зад пурсем бача азиз. дӯстон мегзарем ба шашумин мошини фурӯши имрӯза. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови хечбек мошинча краска тоза навоздух аз учуд баровардаги тапа тайёракай. солаш бошад 96. мошин дар душанбе 35500 сум нарх. бензини газ, объёмаш 1.6 коробкача механика. дар краскаш хита мебинем бачаҳоча. ина марамат ҳолати беҳтарин мошинчаи тоза. мошин ҳолати беҳтаринда қарор дорад. тамоми наворотҳо ҷош кор мекунад. задагӣ, даридагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ умуман надорад. мошин як даста, як одам ҳай кардагӣ нашуд. задагӣ, пусидагӣ гарантия ба устубиё проверка ки маъқул мешавад биги браш. 35500 сомон, солаш боша 96. успед кардан мошинчара айдис натем бачаҳо. занг зада бигиренаш. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин зефираи фурӯши имрӯзамон. Opel Zafira ҳастае ки зефираи 2006 сол, соли барориш. мошинча дар душанбе қарор дорад. мега 60000 мегем. як наҳи дизели коробка механика. зефираи калон ҳаҷм, ҳолати беҳтарин. хуб хай худто медонем ки мотораш як наҳ кашиш чихелай, дизелни бо чихел созай. баъдан зефиро худшон мошинои яъне ки хизматӣ ҳастанд ки дар ҳама вақта дар хизмати соҳибмулк мешаванд. мақсад састани техникиш хубай мега, расход надорад. хадавои соз балонош нормал ни. расход солярка дар 100 километр 7-8 ами як наҳи қати мехӯрад. тоза краскаш соз утил дорад. документҳо яксола муомила дорад. савдо фақат дар болои капот. мошин дар душанбе 60000 сомонӣ. занг зад пурсем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки солаш бошад 1992. мошин дар шаҳри душанбе 12500 сомон нархш. бензини хӯли, объёмаш 1.6 коробкача механика. мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка, хадавои 100% мега. 4 балони 70% дорад. аккумулятор нав дорад. ҳуҷҷатош бучидагай. срочна фурӯшӣ 12500 сомон. Vectra A солои 1992. аз нуми канали Саудо ТВ қатъияка чахчах кунед. бачаҳко лайккора монед, дар канал подписатсия кунед.
кадом маркаи мошин дар коре дар таги комментария нависта монед. худо хоҳад мо навортон када пешкаштон мекунем бача азиз. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузуфи караван. бачакое ки каравани арзон хоҳиш карден қабулш кунед. краскаи сирхатӣ 1995 сол хати мошинча дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 22900 сомон нархаш. каравани хизматӣ. бензини холӣ объёмаш 1.6 коробкача механика, краскаи сурх, ҳолати нахаду, балони средни, салон тоза, ҳолати беҳтарин. ватсафи рӯи экрани шумо 22900 сом Opel F-ка дар кузуфи караван. бачакое ки каравани арзон хоҳиш карден, ҳамин аввал худаш мошинои арзон буд бачаҳои азиз. чӣ хеле ки шоҳид будем, тамошо кардем, фақат арзонша навор кардем, хитон далчи чахчах карда бигиренаш. дӯстон, мегзарем ба даҳумин мошини фурӯши имрӯзамон. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хечибеки тоза, навоздах тайёр, 1996 выпуск. мошин дар Душанбе 35000 сомон нархаш. бензини газ объёмаш 1.6 коробка. механика, рақамҳои 5535, рақамҳои дастаи хивисои молк. занг зад далчи муомила бикунем. меган мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. солона ҳама солона ҳастаи алишӣ намешавад, бисёр арзон намешавад. 35000 сомон, ягон шояд ягон 500000 сом арзон бишавад. не ки беҳуда занг назанем. краска тоза, мошин баровардагӣ азошо тайёрай. занг зад чахчах кунем бача азиз. дӯстон, навор тамом шид. чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондум. далши барои қабли реклама, хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, наворш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. Сомонтежи Одноклассик. Зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худо бача азиз.